ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, мардуми дурай ватан, тамошобинои канали Авто ТВ. Умедворам ки ҳама каса иншоаллоҳ соз ҳастед. Худованд доимо сарбаланду хонаобод бошед. Имрӯз ана 3 апрели соли 2025 сол як дона квартирара навортон мекунем дӯстон. Бо диққат тамошо кунед. адресоша иншоаллоҳ фасон када мулоим кан мегумтона. хуб баъдан рақамҳои соҳибмулка мегзорам, маъқул боша занг бизанед бигирен ва маъқултон набоша ҳамон дӯсту бародарое ки аями территория квартирахар ҳастай, иншоаллоҳ як дона наворай метавонед падарисаш кунед, можед ваё бихара. агар ваё нахара, ҳаракат кунед бачаҳои азиз, як дона лайк монед дар ҳамин канал подписатсия кунед. адресора мефаҳмонед, гӯш кунед бачаҳои азиз. ана квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинград. квартира чӣ тавр мебинед? Коробка, духонага 60 метри квадратӣ, 9 этажка дом, хона бошад дар 7 этаж қарор дорад. ана масъалаи об светаш ҳастай дӯстон, камбуд нест. ва дар назди квартира бошад мактаб, садик, масҷид, бозорча ва коллеҷи тиббӣ ҳастай дӯстон. иҷозати зиндагӣ додагӣ ҳастанд. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай 100%. видеонаворша тамошо кунед. дома мега 1 сол пеш сохтагӣ. ошхона, ҳоҷатхона, баня отдельный. лифтам дорад дӯстон. хуб, нархи арзон, нархи дастрас, кадоме ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, рақамҳои дастии ватсапи соҳибхонара мегзорем. маъқул боша занг бизанед аз номи канали ютуби Авто ТВ салом расонед, иншоаллоҳ бо ягон сум арзонтон мекунам. анаи дӯстон, қисмати квартира имрӯзаи мо дохилаш ба кирпичи пухта бардоштагӣ, мақсад перегородкош. ду хонаи 60 метри квадрата, Рӯдакӣ, Ленинград паворот, назди мактаб, коллеҷ, садик, бозорчаву масҷид, дигаро хулас. касе мехара марамад. бо нархи арзони дастрас савдо мешавад срочно. масъалаи алиши кредит хеле масъалао қатъи илтимос кардан ки нороҳат мо накунед, чунки ду ҳуҷраи 60 метри квадратаи калон. коробка ами хуб як 30,000 сомон фикр мекунем расход кунага мешавад 400,000 сомонӣ. ана зиндагии шоҳона. нархи квартира 370,000 сомон. бо арзонаш мекуна. қисмати беруна бинед. ҳама ҷой обод. назди лаби роҳи калон. марамад боз маълумоти пураша аз соҳибмул бигирен. фикр мекунем ки навор зур маъқул шида боша, лайк монен. ҳамин хона ба ҳамин нарх оё арзанда ҳаст ё ин ки нестай, ҳатман фикротонро нависонед. баъд рақамҳои хидма ватсап мегзорам дӯстон. кадометон хона дорен, квартира, замин дорен, роӣ кунед ё ки нависонед. рафта хидм наворош када дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем иншоаллоҳ бари нафарои хонахар. ҳамин наворои мора фақат мардуми хонахар, квартирахар, заминхар тамошо мекунад. раҳмат ба ҳаматон, зинда бошед. навор маъқул шид, лайкора монед.